Ассалому алайкум дӯстон, бародарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб хуш омадем ба канали канали Қодир Сайброн. Бардори аз саргоҳи гӯсоладор гӯсолак шиғноҷин, ина бардор гӯсолак шиғноҷин гов бардаро диюмзой бениҳоят гоҳи хубай. Подписатсия, лайка дастгирӣ шумо пешниҳоди мост. Подписатсия, лайка биҷақен ки бардор то ки дигар бардаро бибина. Ина бардор ай навор наброин ҳозир ма ҷӯшидан дандон ҳамаша шумо дар нишон метавонед. Гусолаша биёрис. Дуюм гусолаш. Ха? Бимакунӣ, я бимакунӣ. Ина бардаро мемакунем. Гусолаш бардаро я ҳафтина шидеса, я ҳафтина нав ина банди нуқтача задаша. Бисмиллаҳи ина бардаро хеле осон ҷӯша кардем. Хеле ки ҷӯшиданша нишон метем шумо дар навор набре. Ҳамаша урум ку. Бениҳоят гоҳи хубай, бениҳоят шириш 13 та шир дорам, мегам сар бегам 10 тишта бардаро гарантия, 10 та боло дорам, 10 тиш гарантия сар бегам. Басай умарҷон бигиша. Бардаро вай игов сози ҷӯшида. Не, ин амҷа бимонишда, амҷа бан ҷӯшидагӣ нестана, шои авқотам надодиян, ҳои саҳар наҷӯшидем саҳар. Мо бардаро ина ҳозир меҷӯшемша, и хали авқоти чи додагӣ нестана, шои авқотиш надодем, ҷӯшидагӣ ҳам нестем бардаро, саҳар хестем сиёнка кадестемш. Ина бардаро мо ҷӯшиданша нишон метем бардаро, шумо бибинед. Ина бардаро ҷӯшидаша бучуки лавшозӣ. Ина иди чочи илави дигариш барда, ина ҳар чочо чикор мекунад. 10 литр шир боло дора бардаро, гарантия. 10 та боло шир мета бардаро. Кадом бигире раҳмат мегӯям. Бениҳоят гоҳи хубай, осон ҷӯша кард. Чочош мулоим адидо. Ина бардаро ягон кас қабидагӣ неста, ягон инсон дар кора нест барои ҷӯшиданаш. Баса биё. Осон ҷӯша кардем. Ина бардаро шириш тоза кай, тоза баса бигӣ. ҷӯшиданша дидем бардаро, чӣ хеле ки дидем ҷӯшидагша хеле албатта шатазани вабши надоро, осон ҷӯша кай. Дуюм гусола бардаро, афтой дуюм гусола шай бардаро. бардаро нархи рамо 15000 сомон бо муомила дора. номерои телефони ман 111 21 72 21. занг бизанед. нархш 15000 сомон бо арзон меша. 15000 муомила дора. бо дастафка дора бардаро. худтон медонед ки дастафкаи мо бениҳоят қиynай. ҳамун ҳисоб бардаро 15000 сомон бо муомилаш ҳаста. ина бардаро дидесин гарени гоҳи хубай. албатта шатани вабше надора. ина то наворанда худо нигаҳбонатон, каси кораmatонда барор.